тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад мехоҳам барои шумо намин пешакҳои киртара нишон диҳем. Бори дигар 1-2 моҳ пеш ман видео кардагӣ будам. баъд аз ин заказ шид мо омадем ки кам монда буда, интихобш кам буд. ҳозир бошад бо бори навда омадай. бинед 450 сомон анамин пешаки кирта тайёр хушрӯ бори Дубай. да ҳамин киртои Дубайст ки беҳад бо хушрӯ метова. дидед чӣ қадар оро дода шудагай. 450 сомонӣ. як чиз дигара гуфтан мехоҳам ки ороиши пешира бинед чӣ бисёрай. ҳозир мисол вақте дузанда меравед, касоне ки мисол киртои арӯсӣ заказ кардагай медона ки чӣ ороиши киртара қимат мегиранд. ҳамин украшениера чӣ қадар қимат мекунанд. алиҷада бошад намихе украшени ҳамин қадар калони хушрӯ барои арӯсакҳо беҳад фасон 450 сомон. хулоса анам хеле ваёи фасон. пешакҳои киртаи фасон. инам аз ду тараф муҳра дора. аз китфо меоя ин муҳраҳо. пешакҳошон бошад ҳамаш кори дастӣ. нигина духтагай, муҳра духтагай, ҳамашон кори дастиай. бинед чӣ материалода хушрӯ. ана аднатонида бо хушрӯтар мегаӣ. бо худтон метавонед ки биёед бинед.